хониши бадеии повести Одина. муаллиф Садриддин Айнӣ. қисми якум. Одина ба синни 12-солагӣ аз падар ва модари худ ҷудо шуда ятим ва бекас монда буд. падари Одина камбағал ва бечизе буд, ки ғайр аз як моддагов ва писари сағири худ меросе нагузошт. баъд аз мурдани падари Одина, ки хонааш дар деҳае аз муфозоти қаротегин буд, қозии он ҷо мулозим ва муфтӣ фиристода моли ӯро тарака кунонид. ҳаққи тарақаи қозӣ, харҷи муфтӣ, хизматонаи мулозим, ошпулии арбоб ва оқсақол ба маблағе расид, ки баъд аз фурӯхта додани гов, боз Одинаи сағир аз арбоби деҳат 10 танга қарздор шуд. бинобар ин аз забони модаркалони Одина, ки ӯро аз ҷиҳати шафқат ба тарбияи худ гирифта, аз нуги чарху дуги худ парвариш мекард, ба ҳузури ноиби қозӣ ба ин мазмун хат гирифтанд: ман, ки мусаммоти биби Оиша бинти Шоҳмурод ҳастам, аз барои харҷи мурдаи падари набираи худам, Одинаи сағир, валади бобокалон, аз арбобкамол васоятан 10 тангаи роиҷа қарздор шудам. аз ҷониби Одинаи сағир ба гардан гирифтам, ки ҳар вақт ӯ калон ва аз дасташ кор меомадагӣ шавад, ба бадали маблағи мазкур ба арбобкамол хизмат менамояд. биби Оиша Одинаро муддати 3 сол парвариш карда, ба синни 15-солагиаш ба хизмати арбобкамол супорид. арбобкамол 50 сар гӯсфанду буз ва 1 сар маркабро ба дасти Одина супурда, ӯро ба хизмати чӯпонӣ ва ҳезумкашӣ фармуд. Одина ҳар рӯз пагоҳӣ аз оғил молҳоро гирифта ба чаро мебурд ва бегоҳӣ ҳезумҳои он рӯз аз дара ва кӯҳ шикаста ғундоштагиашро ба хар бор карда, рамаро пеш андохта ба хонаи хуҷаини худ меовард. Одина 2 сол ба ҳамин тарз хизмат карда 17 сола шуд. лекин дар муддати ин 2 сол аз хуҷаини худ рӯи хӯроки серӣ ва пӯшоки дурустро надида буд. парчаҳои латтаҳои кӯҳна ва шолҳои даридаро аз роҳ ва аз даруни хасрӯбаҳо чида, онҳоро бо ресмонҳое, ки аз пашми гӯсфанд ва буз дар вақти чаронидан метофт, духта ба пушти худ андохта, номи инро ҷома мениҳод. чармҳои пӯсидаро бо сардӯз ба пои худ печонида, номи инро чоруқ ё ин ки мукӣ мегуфт. талқон ва қурудҳои кирмзадае, ки ҳар рӯз аз тарафи арбоб дода мешуд, он ҳам на ба қадри серӣ, бо бехҳои гиёҳи кӯҳӣ, тамоми пагоҳӣ, пешин ва бегоҳии ӯ ба шумор мерафт. бечора Одина бо ин ҳама сахтиҳо аз хуҷаин ягон бор забони хуше ва рӯи кушодаеро надид, балки ҳар вақт ки ба ӯ рӯбарӯ мешуд, бесабаб ва бебоис ҷанг дашном ва ҳақорат мешунид. арбобкамол агар аз ҷои дигаре ва бо сабаби дигаре хашмгин шуда бошад ҳам, дили худро бо дашном додани Одина холӣ мекард ва кинаи дигаронро аз ӯ мекашид. масалан, як қарздораш қарзи худро дар сари ваъда ба ӯ надодааст, Одина ҳақорат мешунид, ё роҳи Самарқандро барф гирифта гузарондани гӯсфанд ба он тараф кам ва ба ин сабаб дар қаротегин нархи чорпо арзон мешуд, Одина сазовори дашном мегардид. агар ба ногоҳ кӯтоҳие аз Одина сар мезад, агарчи ин кӯтоҳӣ бе ихтиёри ӯ шуда бошад ҳам, арбоб рӯзи равшанро ба чашми ин бечора шаби торик мекард. рӯзе аз рӯзҳои баҳорон
کوهستان با وزیدن بادهای بهاری و فراوانی سبزه نوخیز مانند دریای پرآب موج میزد. موجهای سبزگی رو تنها خرسنگ‌هایی که جا جا از کمر کوه برجسته ایستاده بودند خلل می‌رسانیدند. لیکن این گونه سنگ‌ها با وجود ناتراشیدگی از بس که به سبب بارانی‌های بهاری پاکیزه و مصفا شده بودند در حسن و زیبایی سبززار می‌افزودند. اگرچه برف‌های کمرهای کوه از تأثیر آفتاب بهار کایها آب شده به جای برف سفید گیاه‌های کبود رویده بودند، ولی قله‌های کوه هنوز کلاه‌های سفید خود را از سر به در نکرده بودند که این حال نیز به چشم بیننده عالمی دیگری را جلوه‌گر می‌کرد. قله‌های کوه نه تنها با کلاه برفین خود منظره خوشنمایی را جلوه می‌دادند، بلکه با جویچه‌های پرآبی که از ذخیره‌های چندین ساله خود کم کم می‌بخشیدند در کمر و دامنه‌ها جویبارها روان کرده حسی و زیبایی این مرغزار را یک بر صد می‌افزودند. شما گمان نکنید که این جویبارها جویهای کلان و آبهایشان غورشدار غلطان باشند. نه، ما از تنگی عبارت به این نام یاد کردیم، وگرنه پهنابه بود قدش از قامت سبزه و سبرگه‌های نوخیزی که در راه حرکت او رویده بودند بلندی نداشت و صدای حرکتش از آواز جنبش زنگوله سیمین سر زلفی سیمبران نازک خیرامان تفاوت نمی‌کرد. زیرا که تماشاگاهی که به شما نشان دادنش را خواهانم نه نشیبی بسیار و نه همواری تمام هموار بود، بلکه در حقیقت اینجا هموار بود، لیکن چون محبوبه شرمگینه که نخست به پیش نظر عاشق خود راست آمده از حیا سر خود را اندکی خم می دارد، یک سرش به نشیبی میلان داشت. طبیعی است که در همچنان جای آب خصوصا اگر کم باشد بسیار با پهنی و آرامی روان می شود و قوت نمی یابد که سنگریزه ها و خاک و خاشاک ها رو از راه خود غلانده برای خود راهی چقور تیار نماید. سبزه و سبرگه هایی که ما آنها رو همقد این آبی نازک خیرام شمردیم از وزش باد و روش آب جنبش بسیار نازک پیدا کرده گاه به تگ آب و گاه بروی آن بازی میکردند، به طرزی که بیننده گمان میکرد آب بالای سبزه و سبرگه و سبرگه بالای آب غیل میزدند، یا حکم میکردید که سبزه و سبرگه برای بوسیدن روی آب و آب برای شستشو کردن سر و روی سبزه و سبرگه در جولان است. آدینه ما که هیچگاه چشمش از اشک یتیمی خشک نشده است رمه خود را به چرا سر داده امروز تنها در این تماشاگاه طبیعت خود را از همه غم و کلفت فارغ و دلش را از اندیشه جفاهای ارباب کمال خالی دیده با بالای تخت سنگ برآمده یک پهلو خوابیده در دریای بیخودی تماشا کرده غرق شده بود. به اندازه‌ای که غم چیست و الم کدام است به خاطرش نمی گذشت، اگرچه گاه کک های کبگ دری که از تیغه های دوردست کوهسار به گوشش رسیده او را از عالم بیهودی تماشا اندکی به خود می آورد. ولی خود این حال هم یک عالم تماشای دیگر بود. درست گاه پارچه ابر سیاه چون چین دائمی جبین ارباب کمال نمودار شده روی آفتاب را گرفته عالم را به نظر آدینه بیچاره تیره و تاریک میکرد. لیکن فرصت نگذشته آفتاب عالمتاب
ба кӯшише ки духтарони шарқ бо он гуна кӯшиш пардаи сиёҳро аз рӯи худ хоҳанд андохт, аз зери он абри сиёҳ баромада ба олам равнақ ва шукӯҳи дигаре медод. одина дар болои тахтасанг гоҳ ба ин паҳлӯ ва гоҳ ба он паҳлӯ ва гоҳе пӯшнокӣ ёзида оқибат хобаш дарра буд. дигар надонист ки рама куҷо рафт, маркаб чӣ кард ва ҳезум чӣ шуд. буз ва гӯсфандоне ки пас аз сер шуданашон дар атрофи нигаҳбони худ ҳалқа зада хобида буданд ва хӯрокҳое ки аз аввали рӯз то ҳол бо як ҳирси ҳайвонона ба шиками худ ҷой кардаанд, ба кавша кардан машғул буданд. баъд аз соате шиками худро холӣ дида боз дар пайи баҳраандӯзӣ афтоданд ва ба талаби гиёҳҳои тару тоза ба ҳар тараф пароканда шуданд. поёнтари ин ҳамвории банишебӣ моиле ки мо ҳанӯз аз тамошояш сер нашудаем, дараи чуқуре буд ки девораи он то канори ҳамворӣ аз зер ба боло гӯё ки рост баромада буд. бузе ҳамроҳи гӯсфанде дар вақти чаридан то сари девори табиии ин дара омаданд. ногоҳ чашми буз ба бутаи гиёҳе афтод ки дар поёнтари ин баландӣ аз буни санге раста монанди як банд алафи юнучқаи курпа ҳим метофт. бузи гурусначашм ки дар устоӣ ва маҳорати худ дилаш пур буд, худро якбора ба тарафи он гиёҳ андохт ва ба як ҳаракати чолокона ду пои пеши худро дар буни санг банд карда, бо иштиҳое ки гӯё дар ин наздикиҳо чизе нахӯрдааст, ғирч карда бунчаҳои гиёҳро бо дандонҳои арравори худ буридан гирифт. гӯсфанди бечора ки он қадар ҳарис нест ва ҳеҷ гоҳе барои хӯрок худро дар таҳлуқа наандохтааст, лекин аз он ҷое ки дар роҳ рафтан ва истодан ҳамеша бузро пайравӣ мекунад, бе ҳеҷ андешае ин низ худро аз паси буз ба поён партофт. аммо дар ин пайравӣ на то ба ҷое ки буз истодааст рафта истод, балки вақте ки куркурона худро ҳаво дод, пояш ба ҷои банд нашуда муаллақзанон то ба қаъри дара рафт. ҳар сангеро ки гӯсфанд дар аснои ғалтидани худ дар ҷунбиш ва ҳаракат меовард, ба ҳамин тариқа аз расидани санге ба санге ғулғулае дар кӯҳсор бархоста буд. ҳар сангеро ки гӯсфанд дар аснои ғалтидани худ дар ҷунбиш ва ҳаракат меовард, ба ҳамин тариқа аз расидани санге ба санге ғулғулае дар кӯҳсор бархоста буд. аз тарақу туруқи бо ҳам хӯрдани сангҳо ва акси садои кӯҳсор ва рамидани рама, аз ин овозҳои ҳавлангез одина саросемавор аз хоб бедор шуд ва чашми худро молида ба ҳар тараф назар андохта воқеаро фаҳмидан мехост. лекин ин вақт садои ба ҳамдигар бархӯрдани сангҳо хомӯш гашта, танҳо рамида ба ҳар тараф гурехтан ва давидани гӯсфандон барқарор буд. одина аз ин ҳол гумон бурд ки ба рама гург вохӯрдааст. барои донистани чӣ гунагии аҳвол аввал ором додани гӯсфандонро лозим донист. бинобар ин ҳей гӯён ба нармӣ ва оҳистагӣ онҳоро ба як гӯша ғун дошт ва ягон ҳамаро аз назар гузаронида дид ки як буз бо як гӯсфанд дар миён нестанд. гӯсфандон тарсон ба тарафи ҷарӣ нигоҳ карда қат мепариданд. одина аз ин ҳол пай бурд ки ҳар чӣ ҳаст ба он тараф аст. барои таҳқиқи воқеа рамаро ба ҳоли худ гузошта, худ ба лаби ҷарӣ рафта ба поён чашм андохт ва дид ки буз бепарво ба девори ҷарӣ дар буни сангҳо айёрона қадам ниҳода ҳанӯз саргарми чаридан аст ва чунон ба оромӣ хӯрок мехӯрад ки
гӯё ба дунё ҳеҷ воқеае рӯй надодааст. одина аз будани буз ба ёфт шудани гӯсфанд умедвор шуда қадре поёнтар назар андохта ва дид ки гӯсфанд дар даруни об хобидааст ва сари худро боло бардошта меҷунбонад. аз ёфт шудани гӯсфанд ва зинда будани он аз ҳад афзун хурсанд шуда дар пайи аз ҷарӣ баровардани он афтода роҳи муносибтаре ёфта ба даруни дара фуромад ва ба сари гӯсфанд рафта дид ки ду пои пешаш шикаста, дунбааш дарида ва чанд ҷои дигари баданаш низ захмдор шудааст. бо дидани ин ҳол рӯзи равшан ба чашми одинаи бечора шаби торик гардид. дар натиҷаи ин кор чӣ ҷафоҳо аз арбоб камол ба худаш расиданро андеша карда, чӣ кор карданашро намедонист. ҳоло ҳам хайрият ки афтодани гӯсфанд дар ҳангоми пур шуда омадани селоб рост наомадааст. ҳам ба ҷое афтодааст ки дар вақтҳои гузаштани сел гирдобгоҳ шуда монанди як ҳавзча дар он ҷо гуми об пайдо шуда будааст. вагарна гӯсфандро ё сел мебурд ва ё ба силдами худ ба сангҳои таги дара бархӯрда реза реза мешуд. одина пас аз ҳайронӣ ва ошуфтаҳолӣ ҳуши худро қадре ба сари худ овард. аз тамом барҳам хӯрдани гӯсфанд ёфт шудани ӯро агарчи маиб ҳам бошад беҳтар шумурда, аз почааш гирифта кашолакунон аз роҳе ки фуромода буд боло баромад. лекин ҳанӯз хотираш аз тарафи арбобкамоли нобакор ҷамъ набуд. ин воқеаро бо як ҳақорат ва дашноми муқаррарӣ нахоҳад гузаронид, гуфта андеша мекард. оё ба кинаи гӯсфанди маибшудаи худ дасту пои ӯро хоҳад шикаст ё баданашро бо корд чок-чок намуда намак хоҳад чошид ва ё ба тариқи дигаре ки монанди арбобкамол як сангдили хунхореро сазовор аст, ҷазо хоҳад дод. одина бо ҳамин гуна фикрҳо ва андешаҳо аз даҳшат ба даҳшат меафтод. як вақт ҳушёр шуд ки рӯз бегоҳ шудааст. ғайр аз ба хонаи хуҷаин рафта ҳар чӣ ки шуданӣ аст дидан дигар чорае надошт. ҳезумеро ки аввали пагоҳ чинда монда буд, ду баст карда ба хар бор карда ва ба ҷои сарборӣ бар сари ҳезум гӯсфанди маибшударо гузошта бо чилбуре маҳкам барбаст. харро пеш андохта рамаро аз дунболи он ронда роҳи хонаро пеш гирифт. ҳар қадар ки ба хона наздиктар мешуд, тапиши дил ва ларзиши дасту пояш зиёдтар мегашт. оқибат ба худ андеша кард ки арбобкамол ҳар чӣ кунад аз куштанам зиёдтар кор кардан наметавонад. аз ин зиндагие ки мегузаронам мурдан 1000 бор беҳтар аст. пас чаро ин қадар метарсам? чаро мурданро ба хушӣ ва шодмонӣ пешвоз нагирам? дар натиҷаи ин муҳокима дилаш қадре ором гирифту дасту пояш қувват пайдо кард ва ба дари хонаи хуҷаин омада расид. аввал гӯсфанди маибро аз хар фуроварда ба таги деворе гузошт. ҳезумро фуроварда дар таги собод ниҳод ва рамаро ба оғил даровард. арбобкамол аз ҳанг задани хар омадани рамаро фаҳмида, ошеро ки хӯрда истода буд нимкора монда берун баромад ва ба одати ҳаррӯзааш бузу гӯсфандонро ягон ягон аз назараш гузаронид. ҳамин ки дид ки як гӯсфанд нест, одина шишаки сиёҳ куҷост гуфта фарёд кард. ана инҷост гуфта одина ҷавоб дод. арбобкамол падарлаънат, ин модарбахтатонро аз кӣ ёд гирифтӣ? ҳамоно ин гӯсфандро дуздидан мехостӣ ки ба оғил надароварда дар берун гузоштаӣ.
занам ки 32 дандонат ба ҳалқат фурӯ равад. гӯён ба сари гӯсфанди маиб рафт ва онро ба он ҳол дида якбора шурид ва ба Одина нигоҳ карда: бигӯ ин чӣ ҳол аст, гуфта бонг мезад ва ба ҳар чизе ки ба даҳонаш меомад ӯро дашном медод. Одина воқеаро ҳикоя карданӣ шуда ман ҳезумчинӣ гуфта забонаш гирифта сухан сар карда буд ки арбоб маҷоли гап задан надода, монанди шағоли гуруснае ки ба мурғе ҳамла оварад ё саге ки ба гадое дарафтад, ба тарафи Одина ҳуҷум кард ва сангеро аз замин бардошта чунон бар сари Одина зад ки сараш торс кафида худаш ба замин афтод. ба ин қадар оташи хашми арбоб фурӯ нанишаста, Одинаи мазлуми ба замин афтодаро ҳам мезад, ҳам лагаткорӣ мекард ва ҳам то овозаш мерасид бонг зада ҳақорат медод. Одина дар аввали шата хӯрдан якду бор воҳ мурдам гуфта бо ҳавли ҷон фарёд карда бошад ҳам сониҳо бемаҷол шуд ва ёрои овоз баровардан низ надошт. аз шарту шурти шата, бонг зада дашном додани арбоб ва аз фарёди мазлумонаи Одина, имоми деҳа мулло Хокироҳ бо 2-3 нафар калоншавандагони дигар як ҳодиса воқеъ шуданашро фаҳмида ба ҳавлии арбоб даромада омаданд. ин вақт хашми арбоб қадре паст гардида худашам аз задан бисёр монда шуда буд. ба муносибати омадани аҳли деҳа Одинаро ба ҳоли худ гузошта, пеш аз пурсидани онон ҳикоят сар кард ва гуфт: ин курнамаки модарсеталоқро бубинед ки чӣ кардааст. оши маро мехӯрад, нони маро мехӯрад, пӯшоки маро мепӯшад ва мурдаи падарашро ҳамаатон медонед ки ман гузаронидам ва гӯронидам. имрӯз рамаро ба сари худ гузошта ба хоб рафтааст ё ба бозӣ саргарм шудааст ки ин гӯсфанди шишак дар ҷарӣ ғалтида ба ин ҳоле ки мебинед омадааст. магар ман ҳоло ҳақ надорам ки ин ҷувонмаргро бизанам? не задан он тараф истад, ба куштан ҳам ҳақ дорам. як гӯсфанд аз 100 инчунин сакалту беҳтар аст. агар шумоён намеомадед, то ҳол мекуштамаш. акнун чораи ин корро худи шумоён ки калоншавандагони деҳа ҳастед бубинед. калоншавандагон ки дар монанди ин воқеаҳо рамӯзфаҳманд, замири дили арбоб ба куҷо роҷеъ буданашро дониста ба сари Одина омаданд. захмҳои хуншори ӯро дида: зарар надорад, як порча намади сӯхта баста шавад, ҳамаш ба ҳам меояд. ту бачагӣ карда нодонӣ кардӣ ки ин шӯриши арбоб ба ту ва туро заданаш аз дилсӯзӣ аст. туро ҳушёр шав, одам шав мегӯяд. моли мӯмин ин хуни мӯмин гуфтаанд. ту моли арбобро талаф кардӣ, гӯё ки хуни ӯро рехтӣ. арбоб рост мегӯяд ки ӯ ҳақ дошт ба ин гуноҳат туро кушад. ҳоло хайрият ки мо даромада омадем. акнун ба ту насиҳати падаронаи мо ин аст ки дар корҳо ҳушёр бош. моли арбобро аз они худат бар ин дониста хабардорӣ кун. падар надорӣ, арбоб ба ҷои падари туст. калоншавандагон рӯи суханро ба арбоб гардонда гуфтанд: як бор беақлӣ кардааст, бубахшедаш. аз хурдон гуноҳ, аз калонон бахшидан аст. аз талаф шудани гӯсфанд ҳам ғам нахӯред, илоҷи он ҳаст. ба ҳамаи мо маълум аст ки Одина аз шумо қарздор аст. аз ин ваҷҳ ба дасти шумо васиқа ҳаст ки ин гӯсфанди талафшударо ҳам як чиз нарх мекунем ва дар пушти он санад менависем. агар умраш боқӣ бошад,
одина хизмати шуморо карда, ҳамаи қарзашро адо намуда шуморо розӣ хоҳад кард. ҳамин тавр нест? гуфта ба одина нигоҳ карданд. одина ҳам бо ишороти сарҷунбонӣ ғайр аз оре гуфтан чораи дигаре надошт. ҳатто ин таҳлуқа бо ҳамин осонӣ гузашт, гуфта дар дили худ хурсандӣ ҳам мекард. калоншавандагон гӯсфандро 10 танга нарх карданд ва дар пушти санад навиштанд: ба ширинкомаи ин оштӣ ягон зиёфат хоҳед кард, гуфта хандакунон бо арбоб хуш бошед намуда баромада рафтанд. арбоб камол фардои он рӯз агарчи гӯсфанди майибшударо ба қассоб ба 8 танга фурӯхт, лекин одина боз ҳам 10 тангаи комил қарздор шуда монд.